ҳамада салом алейкум дӯсто, бинандагони азиз, Муҳаммад Шарипов ҳастам бо шумо. Имрӯз гап мезанем дар бораи як мавзӯи хеле ҳам муҳиме, ки ба ҳамагон дахл дора, маҳз ба мардуми муҳоҷир. яъне ин хел сарусадо астае, ки дар Федератсияи Русия муҳоҷирро метавонанд ки ҷарима кунанд аз 3,5 то 5,000 рубла барои истифодаи VPN ва WhatsApp маҳкам мешава, YouTube барои чӣ хотир мечаспа. Дар комментҳо ҳам навиштесиян бародаро. Дӯсто, мавзӯи хеле ҳам калони пурпечу тобае, ки маълумоти расмӣ дар кора фаҳмиданаш дар ин масъала ва ҳамон маълумоти расмиро ман ба шумо пешкаш мекунам. Лайк ва обуна шудана фаромӯш накунед ва мо боша оғоз мекунем барномаро. лайк ва обуна шуданро дар канали SM Шарипов фаромӯш накунед ва фикратона ҳатман нависед. яъне дар Федератсияи Русия мушкилӣ бо истифодаи сайтҳои хориҷӣ муддати хеле ҳам дарозае рафтааст. ин як гон хабаре нест, ки ҳамин рӯз пайдо шудагӣ боша барои кор накардани YouTube дар Федератсияи Русия ва дигараш. ҳамчунин ба мисли Instagram ва дигар сайтҳое, ки дар Федератсияи Россия истифода карданашон мамнуъ. ва як чанд вақти охир бо бародарам нависонда сабдан дар комментария, ки дигар VPN лозим нест, чунки YouTube кушода шудагӣ дар Федератсияи Русия. ва имрӯз боша бо ҳамин мушкилӣ бо сар шуд, ки барои чӣ хотир часпидест. бародаро, осонтар кунем, агар гапа аз инҷа сар кунем, ки барои чӣ хотир сайтҳоро маҳкам мекунанд ва мардум дар ин ҳолат маҷбур мешаванд, ки истифода кунанд аз VPN. барои ҷавоб дар савол ёфтан бояд, ки мавзӯъро хубтар сабабоша бикавем. ҳар як ҳаракат сабаб дорад. яъне ки сайтҳое ҳастанд, ки мо истифода мебарем. ҳамаи ин сайтҳо саҳифаҳо, яъне ки сомонаҳо ҷойгиранд дар дохили интернет, лекин сайтҳо метавонанд ки хориҷӣ ва ё ин ки дохилии худи ҳар як кишвар бошанд. дар ин ҳолат агар ки мо аз ҷиҳати Русия гап занем, сайтҳои Google вобастагӣ ба Google дора аз хориҷа, ки дар инҷа дохил мешава, ҳамчунин YouTube ва Instagram ино сомонаҳое ҳастанд ба мисли WhatsApp, ки аз платформаи Facebook-анд. ино ҳам хориҷиянд. дар муқоиса ба ино агар Яндекса бигирем, Яндекс боша сайти Россия. яъне ки сайтҳое ки аз Россия ҳастанд, ягон монеа, ягон мушкилият нест. аз сайтҳое ки хориҷӣ ҳастанд, Россия ҳаракат мекунад, ки тамошо карданша мамнӯъ кунад ба шаҳрвандон. барои чӣ? савол дар инҷа пайдо мешавад, ки барои он хотире, ки ҳолати Россияро шумо худтон медонед. мақсад ҷанг рафтааст дигар тарафаш ва Россияда хуб нест, ки ягон хабарнигор, ягон блогер, дар умум ягон кас дигар маълумотиро бирасонад дар мардум, ки дар асл маълумоти дурустай, маълумоти ҳақаю, лекин ба худи ҳукумати Россия писанд нест. ва чӣ кор бояд кунӣ бо чунин блогер? ӯ наметавонад, ки саҳифаи ин блогера маҳкам кунад, чунки YouTube, Google, дигараш аз Россия нест. яъне ки Россия дар болои ӯ контрол надорад. яъне ки дар ин ҳолат ба чӣ хулоса меоянд? ба хулосае омаданд, ки дар умум ворид шудан ба чунин сайтҳоро маҳкам кунанд барои шаҳрвандони, яъне ки дар ҳудуди Федератсияи Русия. ва акнун мегзарем ба қисми ҷаримаш, ба ки дахл дора, дар умум чӣ гуна ҷарима ҳастай, оё ҳастай ҷои нигарониш. яъне ки бале бародаро, ҳамин гуна қонун баромад дар Госдума, ки имрӯз ба пага бояд ки қабул шава, яъне ки қабул шудаги ҳамин гуна қонун ва бояд паҳн шава барои истифода ҳамагонда. яъне ки оғоз мекунем аз худи VPN. истифодаи худи VPN бародаро қонуние, яъне ки ҷиноят ҳисобида намешавад. ҳоло шумо мегӯед не, ҳамин гуна хабарот да ҳама ҷо ҳастай, бале ҳастай, не ки пура гӯш кунед чӣ гапай. Использование VPN-сервисов. Будет ли за это штраф? Использование VPN на территории Российской Федерации не запрещено, соответственно, и штрафов никаких не будет. Истифодаи худи VPN ғайриқонунӣ нест, лекин чӣ гунае ки ман шумо да гуфтам, сайтҳое ҳастае, ки Русия мехоҳад ворид шуданша ба уно шаҳрвандора манъ кунад ва шаҳрванд метавонад, ки истифода аз VPN бурда вориди он сайт шавад. яъне ки монеае ки Русия мондагиай, шаҳрванд метавонад, ки тавассути VPN ҳамин монеаро бартараф кунад. яъне ки гап дар бораи оне ҳастае, ки чизҳое ки мамнуъай тамошо карданаш ғайриқонуние, ки метавонанд шуморо ҷарима кунанд. гап дар сари VPN мерава. VPN дар ҷа чӣ кор мекунад? бо хуб қайд карда шудаги, ки агар ки ҳамин монеаҳоро тавассути VPN гузаштагӣ боша, само использование VPN на сегодняшний день не является наказуемым деянием. Но уже есть поправка, что если с помощью VPN совершено преступление,
это уже считается отягчающим обстоятельством. фаҳмидинак ва асосан ин гапҳо дар бораи оне рафтааст ки чӣ гуна шумо медонед дар мо ҳам ҳамин хел чиз буд ягон гурӯҳҳои экстремистӣ ягон гурӯҳҳои мухолифӣ дигар чизҳо тамошо карданаш ғайриқонунӣ буд ё ки лайк мондан ё ки ягон чиз дигар ки ба наздикӣ хабар баромад ягон каса ба ҷавобгарӣ намекашанд. То ин вақта дар Русия барои тамошо кардани ягон гурӯҳ ё ки ягон гурӯҳҳои махсус гурӯҳҳои экстремистӣ тамошо карданаш ягон ҷарима ягон қонуншиканӣ ҳисоб намешид дар Федератсияи Русия. Лекин дар ин вақт бо баръакс шид. яъне ки қонуни қабул карда шудагие ки шомил шидан ба гурӯҳҳои экстремистӣ тамошо карданшон ҷавобгарӣ дорад. Как вы могли заметить, что раньше в российских законах не было ответственности за сам факт просмотра экстремистского контента. Наказание было только за распространение. Чунин гурӯҳҳо дар сайтҳое ҳастанд ки ворид шида намешавад ба ӯ сайтҳо. Яъне ки сайтҳое ки зери контроли Федератсияи Русиян дар ӯ сайтҳо чунин гурӯҳҳо нест. аз ҳайдҳое ки зери контроли хориҷаанд ки Русия ба ӯ роҳи контрол надорад, чунин гурӯҳҳо чунин каналҳо метавонанд ки дар ӯ сайтҳо бошанд ва Русия ворид шудан ба ин сайтҳоро маҳрум кардагиай. Барои он хотире ки ту ин гурӯҳҳои экстремистиро битонӣ тамошо карда, ту бояд VPN истифода кунӣ то ин ки роҳот кушода шавад. Яъне ки хубтар оддӣ карда ту VPN истифода мекунӣ ё ин ки намекунӣ, фарқ надорад. Агар ки ту тамошо кардӣ, тура ҷарима мекунанд. В России могут начать штрафовать на 3-5 тысяч рублей за то, что человек намеренно ищет в интернете или читает экстремистские материалы. Ва ҷаримаи асосӣ ба блогероай дар бораи VPN. Яъне ки ҳар як блогере ки VPN-а тавсия метиҳад, ба ӯ аз 50 то 100,000 ё ин ки дигар болотар, мо ҳоло маълумоти расмиша мемонам, гӯш кунед. Планируется внести штрафы в размере 50-80 тысяч рублей за рекламу. ҷарима карда мешавад, яъне ки ба худи блогеро. Аз ҳамин хотир ссилкаи VPN дар якум комментария дӯсто, VPN ҳастае ки дар тамоми таҷҳизотҳо кор мекунад. Новобаста аз оне ки ту истифода мебарӣ Android ё ин ки iOS, MacBook, Windows, ҳатто дар Android TV ҳам кор мекунад. Як VPN барои тамоми таҷҳизотҳо ва барои тамоми сайтҳо. Албатта ки пардохти моҳона дорад, лекин арзандаа барои он хотире ки чӣ гуна комменти ин бародарро мебинед. Ҳаст дигар VPN-ҳое ки дар як чиз кор намекунад, дар як сайт кор намекунад, дар як таҷҳизот кор намекунад. Ин як VPN ҷавоби ҳамаша метиҳад, ҳама мушкилиҳоро ҳал мекунад ва ссилка бародаро тавассути Telegram канали ман гузошта шудагиай. Вақти ба ссилкаи дар комментария буда мегзарен, мепартоятон Telegram канали ма. Дар уҷа рост болои ҳамон видеое меравен ки дастурамали насб кардани худи VPN ама тариқи видеоӣ нишонтон додагием. Яъне ки ҷаримаи асосӣ ба блогере ки VPN-а пешниҳод мекунад дар бинандаҳо. Чунки VPN калиди ҳастае ки роҳи мамнунияти ӯро мешканад. Аз ҳамин хотир ссилкаи VPN дӯсто дар якум комментария. Бо соддатар карда фаҳмонем дӯсто. Шахса ҷарима мекунанд агар ки тамошо кардагӣ боша гурӯҳҳои экстремистиро, гурӯҳҳое ки дар Федератсияи Русия мамнуай. Ва ин гурӯҳҳо дар сайтҳое бошанд ки дар Федератсияи Русия тамошо кардаш намешавад бе VPN. Ва то ин ки ту тамошо кунӣ, истифода кардагӣ боши аз VPN ки тамошош кунӣ, баъдан ту ҷарима карда мешавӣ. Ва ҳама ин кор чӣ гуна рух метиҳад? Ҳам ту тамошо кардию дарҳол ҷарима намеояд. Агар ки дар ягон ҳолат, дар ягон ҷиноят, дар дилхоҳ корда агар ки тура дастгир кардан, барои тафтиш ягон ҳуҷҷат дигарат роҳ ба таҷҳизотот ёфтанд. Телефонтаи компютер ягон чиз дигар, мисол бигӯяд телефонта мара тафтиш кунем. Гарчанде ки медонем мо ҳақ надоранд, лекин хай иҷа Россияе, то есть ки иҷа не уҷа. Агар ки роҳ ёфтанд ба телефони ту, физически роҳ ёфтанд, гирифтан дар дастшон кофтан, метавонанд ки историяи браузерта бинанд. Яъне ки ҳар як чизе ки мо дар интернет ҷустуҷӯ мекунем, дар история нигоҳ дошта мешавад. Якум тавсия, историётона тоза кунед. Ва бале, дар бораи WhatsApp, чӣ гунае ки аз номи видео дидем, дар бораи WhatsApp ҳам гуфтаистанд ки мумкин аст маҳкам шавад ва ба ҷои WhatsApp дигар сайти худчона худи российскиро пешниҳод кунанд, то ки мардум аз ӯ истифода кунанд. Барои чӣ хотир? Ба хотири оне ки то ин вақта Instagram ҳам истифодааш дар Федератсияи Русия мамнӯъ буд. Барои чӣ? Ман дар боло гуфтам. Чунки контрол надорад Россия дар чунин сайтҳои хориҷӣ. С сентября государство планирует заблокировать все нам привычные приложения Telegram и WhatsApp.
А на замену придет новое чудо отечественного мракобесия под названием Макс. Его сделают обязательным для всех. Через него будут госуслуги, соцвыплаты, а также доставка еды. Туда привяжут ваши карты, всю вашу личную информацию и цифровой рубль. А теперь, внимание, без приложения Макс ты не сможешь купить себе даже стакан чая. Все, добро пожаловать в цифровой ГУЛАГ. Это не теория заговора, это официальный документ, это происходит уже сейчас. И если мы это проглотим, то проглотим абсолютно весь контроль. Что же спросите делать вы? А я вам расскажу. Зайдите в App Store. Найдите приложение Макс, поставьте этому приложению самую низкую оценку и напишите комментарий, что это цифровая тюрьма. И не забудьте рассказать об этом всем своим друзьям. Максимальный репост Катане. Это наш шанс. Пока у нас есть Telegram, у нас еще есть выбор. Объединяйся, сопротивляйся и говори, пока еще можно. Не устанавливай Макс, поставь одну звезду и расскажи друзьям. Цифровая свобода, пока она еще есть. А WhatsApp аз як платформай. WhatsApp, Instagram ино ҳамаш аз Facebook-ан. Яъне ҷанбасти ҳамаи хабарҳо. Сайтҳоеро ки Федератсияи Русия назорат карда наметона, ҳаракат мекунад ки истифодашон набаранд. А мардум метавонад ки истифода бара бо истифодаи VPN. Аз ҳамин хотир хабарам хеле шуми хеле калон баромад ки истифодаи VPN-ам маҳрум шудагиай, лекин не. Тамошо кардани гурӯҳҳое ки дар Федератсияи Русия маҳкамай, мамнуай, тамошо кардани ӯо агар тавассути VPN шудагӣ боша, ту ба ҷавобгарӣ кашида мешавӣ вақте ки телефони тура кофтану дидан историёҳои тура. Яъне ки фаҳмидин аз ин гапҳои ма чӣ кор бояд кунед. Ва ҳамаи ин як маълумоти хеле ҳам хуб барои бинанда метиҳад ки кадом сайтеро ки Русия ҳаракат мекуна маҳкам куна, ин маънои ӯро дорад ки барои истифодабар маҳз ҳамун сайтҳо бехатаранд. Фаҳмидина дар боло ма гуфтам, чунки назорат надоранд дар сайтҳо, мехоҳанд маҳкам кунанд. Дар муқоиса ба Яндексу Google мисол мешава ягон ҳолатҳое ки та агар историята покам кардагӣ бошӣ, метавонанд арз кунанд тавассути судӣ. Мисол ягон ҷинояти калон шава, то ест ки нисбати шаҳрванд суд мешава, суд дархост мекунад аз худи сайт ки маълумоти кофтукови тура ба суд пешниҳод кунад. Яндекс мекунад ва чӣ гуна сайтҳое ки тавассути Яндексай, Яндекс ҳамашта ҷавоб метиҳад, чунки зери назорати Русияй. Лекин Google намекунад. Ҳаст ҳамин хел ҳолатҳои ма хондум, тамошо кардам, гуфта шудагиай ҳолатҳои хеле ҳам ҷиддӣ будагиай ки Google да гуфтагиан, Google да хай фаҳмидестану хел зидди Google чанд қадар коро кардан. ҳоло AdSense ки дар блогеро ҳастай тавассути Google ай ҳамон, мисол партнёри YouTube ки блогер метавонад аз просмотр сум кор кунад. Дар Федератсияи Русия мамнуъ карда. Мисол шахсе ки аз Федератсияи Русия тамошо кунад, ба блогер ягон фоида намеояд. Дар ин ҳолат чӣ ба ки бояд Google ягон запросу ягон чизи дигари Россия қати ҳамкорӣ кунад намекунад ва ин Россия да намефорад. Аз ҳамин хотир ҳаракат кардаистанд ки платформаҳои ба мисли Google, ба мисли WhatsApp, чӣ платформаҳое ки асосан бинанда истифода мебарад, Русия ҳаракат мекунад ки бинанда аз онҳо истифода набараву аз худшон истифода баранд, аз сайтҳое ки ӯҳо метавонанд назорат кунанд. Ин аст ҷавоби умумӣ бародаро. фикр ақтиён дар комментария бинависен. лайк ва абуна шуданро дар канали SM Шарипов фаромӯш накунед ва фикратона хатман нависед. дар рӯи экрани шумо дар инҷа ссилкаи веб канал ва дар инҷа боша дигар видеоҳои ин канал. Ҳамада хайр то видеоҳои оянда.